Устод, шумо мегӯед, ки хондан муҳим аст, таҳсили академӣ муҳим аст, дуруст? Хеле муҳим аст. Ҳарчанд бисёриҳо мегӯянд, ки хондагиҳо чӣ шуданд. Ҳоло модда шудааст, ки чунин мегӯянд: нахонда ҳам, таҳсил накарда, диплом нагирифта ҳам муваффақ шудан мумкин аст. Шумо ба ин зиддед? Албатта, ман ба шумо шарҳ медиҳам. Дар мавриди таҳсилу маориф ба ҳар ҳол кӯшиш карда хондан дар кор. Ҳоло кас бояд худашро маҷбур карда хонад. Пештар моро давлат маҷбур мекард, ки хонем. Ҳоло бошад, одамон бояд худашон фаҳманд, ки меҳнати зеҳнӣ баландтарин маошро дорост. Меҳнати ҷисмонӣ бошад чандон арзише надорад. Роботҳо пайдо шуда истодаанд. Ҳоло мо дар бораи худомӯзӣ гап мезанем. Айни замон ин чиз модда ва маъмулӣ шудааст. Рафтан ба тренингҳо. Албатта. Ва ба ин ҳоло талабот хеле зиёд аст. Агар пештар ҳама мошину хонаҳояшонро нишон дода фахр мекарданд, ҳоло бошад одамон бисёр хонданашонро нишон дода фахр мекунанд. Мисол дар Инстаграм. Чунки онҳо боақлтар шудаанд, одамон зирактар шудаанд. Пештар чӣ хел буд? Либосҳои олӣ мепӯшиданд ва бо ҳамин нишон медоданд, ки шахси муваффақанд. Бале. Ҳоло бо корти кредитӣ бемалол либосҳои беҳтаринро харидан мумкин аст. Дуруст? Бале. Бо кредит квартира харидан мумкин аст. Пас бо қарз худро бой нишон додан мумкин аст. Мошинро ба кредит гирифтан мумкин аст, вале худро бо ақл нишон додан номумкин аст. Даҳонатро мекушоӣ ва тамом. Мефаҳмед? Аммо дар Тоҷикистон одамон ба тренингҳо нигоҳи шубҳаомез доранд. Онҳо ҳанӯз нафаҳмидаанд. Вақт дар кор. Барои чӣ? Чаро чунин аст? Чунки онҳо иштирок накардаанд. Маҳз онҳое, ки ба тренингҳо намераванд, чунин нигоҳи шубҳаомез доранд. Онҳое, ки мераванду фоидаашро мебинанд, чунин намегӯянд. Онҳое, ки намераванд, илми тиҷоратро нахонданд, то ҳол чунин гумон мекунанд, ки бо либосу телефони беҳтарин онҳо афзалият доранд. Барои ин вақт дар кор. Дар ҳама ҷо ҳамин хел будааст. Солҳои 2000 дар Қазоқистон ҳамин хел буд. Солҳои 2005 дар Қирғизистон ҳамин хел буд. Ман аниқ дар ёд дорам, соли 2009 вақте дар Душанбе тренинг мегузарондам, одамон хеле кам меомаданд. Ҳоло бошад, вақте тренинг мегузаронам, 500-600 кас меояд. Чунки одамон фаҳмиданро сар карданд. Одамон ҳатман мефаҳманд, ки хондан дар кор. Стивен Кови мегӯяд, ки кас дар се ҳолат мехонад. Якум, дар кӯдакӣ дар мактаб таҳсил мекунӣ. Дуюм, дар тренингҳо. Сеюм, бо таҷрибаҳои шахсӣ. Сеюмаш хеле серхараҷот аст. Пас тренингҳо аз ҳама муфидтарин ҳисоб мешаванд. Барои чӣ муфидтарин? Барои он ки дар тренингҳо ту ин қисмати ҳиссиётӣ ва таҷрибавиро, ки одамон мекунанд, мегузарӣ. Дар тренингҳо онҳоро кардан мумкин аст. Он чиро ки мисол касе дар 10 сол бизнес карда фаҳмидааст, ту ҳамагӣ дар 3 рӯз мефаҳмӣ. Ман баъзан дар бораи шунавандагонам фикр мекунам, чӣ қадар онҳо хуштолианд. Охир ман қариб 25 соли умрамро ба ҳамин сарф кардам. Шабу рӯз. Боре ман бо як шогирдам суҳбат кардам. Ӯ ба ман гуфт, ки маслиҳати хубе диҳед. Ман гуфтам хуб. Гуфтам, ки биё ин хел мекунем. Барои тренингам чанд пул додӣ? Гуфт $1000. Гуфтам ман ба ту $100,000 медиҳам. 1000 не, ба ту $100,000 медиҳам. Ту беш аз 20 сол рафта таҷриба андоз. Дар 67 бизнес соҳиб таҷриба шав ва беш аз 1000 китоб хон. Инчунин дар зиёда аз 3000 тренингҳо иштирок кун. Беш аз 10,000 формулаҳоро доир ба пул ва бизнес омӯз. 200 бизнес моделро омӯз. Мефаҳмед? Зиёда аз 3000 соат консултатсия деҳ. Сипас баргард. Ман ба ту $1000 медиҳам, ҳамашро ба ман нақл кун. Ӯ шок шуд. Ман гуфтам, ки ту ҳоло бо ман чунин мекунӣ. Ҳоло ту бар ивази $1000 он чиро аз ман мегирӣ, ки барояш миллионҳо хароҷот кардаам ва ман ин қадар солҳои сарф кардаи умрамро баргардонда наметавонам. Аз ин рӯ ба тренингҳо рафтан хеле муфид аст. Муҳим нест, ки ба тренинги кӣ меравед. Одамон фикр мекунанд, ки ман тренерам, барои ҳамин чунин мегӯям. Худам меравам ку. Ман ба тренингҳои Кентон Робинс, Брайан Трейси ва дигарон меравам. Медонед, боре ман бо ду шоферро ҷӯё шудам, вале рост мегӯям, бо агенташ ба алоқа баромадам ва гуфтам, ки мехоҳам консултатсия гирам. Пештар доим консултатсия мегирифтам. 100,000 евро. Бале, 100,000 евро. Ӯ гуфт, ки хуб, аслан касеро чун шогирди фардӣ намегирам, вале туро ки мешиносам, хуб, 100,000 евро. Ман фикр кардам. Ӯ гуфт, ки дар як сол 3 бор меоӣ, 4 соатӣ. Дар як сол ҳамагӣ 3 бор. Бар ивази 12 соат 100,000 евро. 100,000 евро, бале. Шумо худатон барои консултатсия чанд пул мегиред? Ҳоло мегӯям, бар замми ин 13% андоз ва боз бар замми ин ман бояд 10% ба агенташ супорам. Хулоса дар маҷмӯъ 120 000 евро зиёдтар мешуд. Баъд бо доллар ҳисоб кардам, қариб 140 000 доллар шуд. Сипас гуфтам ин хел бошад, биёед дертар. Ин пеш аз моҳи январ буд, пеш аз буҳрони коронавирус. Ман гуфтам ки имсол намедонам, биёед соли дигар. Ман ҳар сол аз 50 то 100 000 доллар барои дониши худам сарф мекунам. Ҳар сол. Шумо тайёред ки барои хондани худатон ҳар сол 100 000 доллар сарф кунед? Ман аллакай беш аз 1 миллион сарф кардам. Ман ин корро кардам. Доим ин корро мекунам. Аз Энтони Робинс пурсидам. Ӯ гуфт ки хуб биё, 250 000 доллар. Суҳбати мо бо ҳамин сар шуд. Яъне аввал пулро деҳ, баъд консултатсия медиҳам гуфта? Оё медонед ки чаро бояд ҳамин хел бошад? Ин дуруст бояд ҳамин хел бошад, чунки агар ин барои ту зарур бошад, барои ин бояд пардохт кунӣ. Бале. Оё медонед ки одамон барои чӣ пул медиҳанд? На барои дониш. Вақте инсон ба тренинг меравад, барои дониш пул намедиҳад, барои сатҳу сифати зиндагии ояндааш пул медиҳад, ки онро орзу мекунад. Пул дода ту донишҳоро ба даст меорӣ, дар натиҷа ба орзуят мерасӣ. Чӣ тавр одамон метавонанд муносибаташонро нисбат ба тренингҳо тағйир диҳанд, агар онҳо мушкилот дошта бошанд, агар рафтан нахоҳанд, агар бовар накунанд? Онҳо бояд бо кадом мақсад раванд? Саволи хубе додед. Нигоҳ кунед, вақте онҳо бемор шаванду пул надошта бошанд, коре карда пулро ёфта ба беморхона мераванд ку. Барои он ки бемории бавосирашон ба асабашон фишор меорад, маҷбур мешаванд ки ин корро кунанд. Ин низ ҳамон хел аст. Зиндагӣ замоне ҳатман онҳоро маҷбур месозад ки ёбанд. Ду вариант дорӣ: ё ба тренингҳо меоӣ ва арзонтар мехонӣ, ё бо таҷрибаҳои шахсият меомӯзӣ, вале он серхароҷот аст. Баъзе одамон наздам омада мегӯянд: э, ин ҳама гапи холӣ, сафсата аст ва ғайра. Ман мегӯям пас бирав, зиндагӣ худаш ба ту меомӯзонад. Зиндагӣ хеле хуб меомӯзонад. Танҳо одамон одат карданд ки ин хел омӯзанд: бо дард, бо азоб, бо зарар, бо қарз, бо таҳқир. То ин азобҳоро накашанд, ба қадри тренингҳо намерасанд. Хулоса ҳамин хел аст. Ин муқаррарист ва барои иваз намудани одат дар ҳама ҷо гуфтан дар кор аст, дар ҳама ҷо нишон додан дар кор, ба таври оммавӣ натиҷаҳоро нишон додан дар кор. Ман ҳоло чӣ кор мекунам? Ҳар ҳафта дар инстаграми худам прямой эфир мегузаронам, пахши мустақим мекунам бо яке аз роҳбарони ширкатҳоям, роҳбарони ширкатҳои шахсиям. Баъд ба охир расонда бо шогирдонам сар мекунам. Шогирдонам бешуморанд. Дар пахши мустақим таҷрибаҳоямонро нақл мекунем, ба саволҳои мардум ҷавоб медиҳем. Аз рақибон намитарсем. Чаро тарсем? Мо ин корро ҳамчун хайр мекунем. Одамон метавонанд саволҳояшонро пешниҳод кунанд. Мисол мегӯянд ки ман ресторан дорам, чунин мушкилот дорам, чӣ хел ҳал кунам? Марҳамат, шогирдам ҷавоб медиҳад. Ҷавоб деҳ. Дигаре мепурсад: шумо чӣ тавр ин қадар мағоза кушодед? Ман мегӯям: аввал ин хел кардам, баъд ин хел, натиҷа ин хел аст. Ман кушода равшан мегӯям. Баъзе бизнесменҳои муқаррарӣ маро аблаҳ мешуморанд. Онҳо мегӯянд: чӣ тавр сирҳои худро гуфтан мумкин? Худи онҳо танҳо ду сир доранд. Аз куҷо бор харем ки касе надонад? Ва аз куҷо арзонтар харем ки касе хабардор нашавад? Ин чист? Не, ман бо суханони худам мехоҳам ҳар чӣ қадар одамони зиёдтарро нотарс кунам, ба ҳар чӣ қадар одамони зиёдтар кӯмак кунам то муфлис нашаванд. Вақте одамони бисёр соҳибкорони муваффақ мешаванд, худи бозор ташкил меёбад. Он гоҳ барои ҳамаи мо фоиданок мешавад. Мефаҳмед? Як лаҳза тасаввур кунед, масалан ҳоло 100 ширкат ҳаст, бигузор 10 000 ширкат бошад. Тасаввур кунед ки ҷамъият чӣ тавр тағйир меёбад. Баъзан ман фикр мекунам, ҳоло дар дасти шумо телефон аст. Кори Стив Ҷобс айфон, медонед, ӯ ба ҳаёти миллиардҳо одамон таъсири мусбӣ расонидааст. Ҳар кас ин корро карда наметавонад. Бо шумо ҳам фикрам. Мефаҳмед, чунин одамон ки маҳсулоти воқеӣ истеҳсол мекунанд, ба ҳаёти одамони хеле фаровону бешумор таъсир мерасонанд, ҳаёти миллиардҳоро тағйир медиҳанд. Ширкати Алибаба ба ҳаёти тамоми мардуми Хитой таъсир расондааст. Ҳама иқтисодиёти Хитой бо шарофати он боло рафт. Таъсисдиҳандааш Ҷек Ма тавонист кӯпруке созад. Дар натиҷа ҳама бизнесҳои хурду миёна тавонистанд дар тамоми дунё маҳсулоти Хитойро фурӯшанд. Маҳз ӯ инро фаҳмид. Ҳастанд Ҷек Ма, Илон Маск ва бисёр шахсони муваффақи дигар. Барои чӣ маҳз онҳо ин гуна комёб шуданд? Онҳо ҳамин хел ба дунё омаданд ё дар ботинашон сирре ҳаст? Не, не. Одамони бузург ду хусусият доранд. Ду хусусият. Якум, миқёси ҳадаф. Миқёси ҳадаф. Ҳадаф чист? Ҳадаф нишондоди боварӣ ба худ аст. Инсон ҳамеша ҳадафе интихоб мекунад, ки барои ӯ амалишаванда аст ва танҳо ба ҳамон ҳадафе мерасад, ки барои худ амалишаванда мешуморад. Хусусияти дуюм ин аст, ки ту ба чӣ миқдори одамон фоида расондӣ. Онҳо барои он комёбанд, ки ба одамони бешумор имконияти беҳтар зистанро фароҳам овардаанд. Агар шумо маҳсулоте созед, ки онро одамони беҳисоб истифода мебаранд ва як бор санҷида истифода бурданро давом диҳанд, комёб мешавед. Мисол, шумо ана ин телефонро истифода мебаред, телефони дигар гирифтан намехоҳед. Дуруст. Сираш ана ҳамин аст. Яъне маълум мешавад, ки сохтани маҳсулот барои оммаи мардум ва ҳамчунон онро як бор санҷида рӯ нагардонанд, онро боз истифода баранд, зеро талаботро қонеъ месозад. Ана он гоҳ ту воқеан комёб ва миллиардер мешавӣ. Яъне дар бораи маҳсулот фикр кардан дар кор, на дар бораи пул. Пул баъд худаш меояд. Дар бораи арзишҳо, дар бораи занҷираи арзишҳо фикр кардан дар кор, ё ба таври уфуқӣ ё ба таври амудӣ. Он гоҳ сарватманд мешавед. Ҳама метавонанд сарватманд шаванд, агар дуруст фаҳманд. Айнан мисли он ки ҳама хондану навиштанро ёд гирифтанд. Мо намегӯем, ки фалон кас истеъдоди нодир дорад, барои ҳамин хондаву навишта метавонад. Ҳоло барои ҳама ин кори оддӣ аст. Аммо агар натавонӣ, дигарон ҳайрон мешаванд, ки ту чӣ тавр хондаву навишта наметавонӣ. Айнан ҳамин хел. Ин алгоритм аст. Муваффақият пешгӯишаванда аст. Мисле ки агар варзишгар хуб машқ кунад, муваффақ мешавад. Вале дар сари одамон ин фикрро ҷо карданд, ки агар дар тақдират бой шудан набошад, ҳеҷ гоҳ бой намешавӣ. Шумо ба ин боварӣ доред? Ба чӣ? Ба сарнавишт. Ба тақдир? Бале, ба тақдир бовар мекунед? Ба тақдир? Ман медонам, ки ман худам мехонам, гапи дигаронро гӯш намекунам. Китоби муқаддаси Қуръонро ман худам мехонам, ҳам бо русӣ, ҳам бо тоҷикӣ, ҳам бо арабӣ. Ман худам мехонам ва тафсири онро мехонам. Ман ҳар саҳар як соат Қуръон мехонам. Мунтазам, давоми чандин солҳо. Тавре ки гуфтам, дар 8 солагиам модарам маро ба устоде супурд. Ҳамин маро шахсияти қавӣ гардонд. Ман ҳамеша тавсия медиҳам, дар як даст Қуръонро ва дар дасти дигар илмҳои муосир ва технологияро доред. Он гоҳ сарбаланд мешавед, аниқ муваффақу хушбахт мешавед. Зеро вақте дар як даст Қуръонро медоред, инсони арзишманд мегардед. Ҳеҷ гоҳ кори бад намекунед. Он намемонад, ки ин корро кунед. Ҳеҷ гоҳ ақлатонро нафсу ғазабатон идора нахоҳад кард. Яъне хиради қавӣ нафс, чашмгуруснагӣ, шӯҳратпарастӣ, мансабпарастӣ, кибру ғурур ва ғайраро идора карда метавонад. Барои инро фаҳмидан аз маънавиёт огоҳ будан дар кор. Мувофиқи фаҳмиши шумо тақдир чист? Ҳоло мегӯям. Тақдир ин аст, ки шумо писар ва тоҷик таваллуд шудаед. Инро иваз карда наметавонед. Тақдир ҳамин аст. Аммо кӣ шуда кор мекунед дар дасти худатон аст. Шумо ният мекунед ва Худо дар ин кор шуморо муваффақ мегардонад. Ӯ мадад мекунад то шумо ба нияти покатон расед. Нерӯи инсон на дар дасту бозу ё пулу молаш аст. Нерӯи инсон дар нияти ӯст. Шумо ба ман дар бораи Ҷек Ма, дар бораи Илон Маск савол додед. Ниятҳои онҳо қавист. Кардани коре, ки он ба оммаи мардум фоида мерасонад. На танҳо барои пул, на танҳо барои худнишондиҳӣ, кӯшиши зиёд бо нияти нек. Магар кори онҳо дарҳол барор мегирад? Не. Магар онҳо хато намекунанд? Як дунё хато доранд. Магар онҳо мушкилот надоранд? Як дунё мушкилот доранд. Вале муҳимаш ин корро кардану пеш рафтан аст. Ба ман бовар кунед, офаридгор мадад мекунад. Вақте нияти шумо нек аст, вақте нияти шумо самимист, вақте нияти шумо ба нафъи мардум равона шудааст, офаридгор ҳама тарафа ба шумо кӯмак мекунад. Вақте инсон самимист, дар ҳақиқат мебинед одамоне пайдо мешаванд, ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар ҳолати мо, ба фикрам, шумо мисоли хубе гуфтед. Ин хеле муҳим аст. Барои чӣ? Албатта. Чунки ман ният доштам, ки аз шумо интервю гирам, бо шумо мусоҳиба кунам. Ва ман чаро ин корро кардам? Ман медонам, одамон бо шумо муносибати гуногун доранд. Ин кори онҳост. Бале, инро бисёриҳо медонанд. Вақт дар кор. Вале муносибати ман бо шумо дигар хел аст. Барои он ки барои ман натиҷаҳои кории шумо ҷолиб аст. Дигар ҳеҷ чиз бароям ҷолиб нест. Ин факт аст. Одамон чӣ мегӯянд, бароям аҷиб нест. Мисол як намунаи оддӣ. Вақте роҳбари давлат ба ҷойҳои ободкардаи шумо мераванд, он касро бисёр эҳтиром мекунам. Ва ҳар дуи шумо ягон муассиса ё гармхонаву коргоҳҳоро мекушоед ва шахсан худи пешвои миллати мо дар он иштирок мекунанд, ин барои ман аҳамияти хеле калон дорад. Ташаккур, ташаккур. Ман эҳтиром мегузорам. Ман чунин ният доштам, ки модоме чунин шахс ин гуна натиҷаҳо ба даст меорад, пас ӯ одами оддӣ нест. Гапҳояш беасос нестанд. Ва ман чунин нияти нек кардаму пас аз якчанд рӯзаш натиҷа ба даст омад. Ман боварӣ дорам, ки ин дар асоси нияти нек аст ва ман бо суханҳои дар боло зикр кардаи шумо пурра ҳамфикрам. Агар инсон бо нияти нек корӣ кунад, на танҳо ба нафъи худ, балки ба нафъи дигарон низ ҳатман комёб мешавад. Ин қонун аст. Ин қонуни қотеъ аст. Ин қонунро ҳеҷ кас вайрон карда наметавонад. Дар ин бора ман дар тафсири Қуръон хондаам ва ман фаҳмидам, ки кас бояд нияти нек кунад. Барои пул, барои сухани касе, ки ту инсони хубӣ мегӯяд, зистан дар кор нест, балки барои то ҳадди имкон кори нек кардан зистан дар кор. Барои кори нек кардан, чунки дертар ҳатман пушаймон мешавӣ. Инсон дертар пеш аз марг аниқ пушаймон мешавад, ки метавонист некии бештар кунад, аммо накард. Аз ин рӯ аз ҳозир кардан дар кор. Ва ҳар касе, ки инро мефаҳмад, ӯ бешубҳа муваффақ аст. Бовар кунед, ӯ бешубҳа муваффақ аст. Боре як кас ба ман гуфт, ба худ чӣ тавр устод интихоб кунам? Ман гуфтам, натиҷаи корашро бин, натиҷаи донишҳояшро бин. Дониш ӯро то куҷо комёб кард, сухану корашро бин. Ва ман ба дилхоҳ шунавандаам чунин мегӯям: агар дастовардҳои ман писандат бошад, дарсҳои маро хон, вагарна не, ба дигар ҷо рав. Устодеро ёб, ки дастовардҳояш писандат аст. Баъзан бархе касон маро муҳокима мекунанд, онҳое ки худашон ҳеҷ коре накардаанд, ва ин маро ҳайрон мекунад. Воқеан ин маро ҳайрон мекунад. Ман фахр мекунам, ки китобҳоям аллакай дар тамоми ҷаҳон чоп мешаванд. Ин дастоварди хуб аст, мефаҳмед? Ман бо он фахр мекунам, ки як рӯз дидам маълум мешавад, ки ман дар қатори садгонаи мусулмонони беҳтарини бонуфузи СНГ шомил мешавам. Бо ин фахр мекунам. Ман узви Ассотсиатсияи миллии нависандагони Америка ҳастам. Ҳамчун тренери беҳтарин ман бо ин фахр мекунам. Китобҳои ман ба қатори 50 китобҳои серхаридортарини СНГ шомил мешаванд. Ман бо ин фахр мекунам. Мефаҳмед? Барои чӣ накунам? Ман воқеан бо ин фахр мекунам. Ман ҳоло дар қатори 50 нависандагони беҳтарини СНГ қарор дорам. Инро ба ман Эксмо гуфт. Ман рейтингҳоро пурсон шудам. Гуфтам, ки ба ман дар бораи рейтингҳо маълумот диҳед. Ба ман гуфтанд, ки шумо ба қатори 50 нависандагони беҳтарини СНГ дохилед. Ин хеле хуб аст. Ман бо ин фахр мекунам. Инҳо фактанд. Пас барои чӣ накунам? Фахр мекунам. Барои ҳамин инро пеш бурдан дар кор ва аз касе дарс гирифтан дар кор, ки дастовардҳояш табъи дилат аст. Ман ҳам аз дигарон дарс мегирам. Онҳоро ҳамин хел интихоб мекунам. Ман ҳамин хел интихоб мекунам. Агар донишҳои кас барои муваффақ шуданаш кӯмак карда бошад, ман рафта аз ӯ дарс мегирам. Аммо агар тарзи дарсдиҳӣ ва тарзи зиндагии ӯ гуногун бошад, ман пеши ӯ намеравам. Агар дар бораи дуруст ташкил кардани муҳити худ гап занем, нигоҳ кунед. Масалан, мо дӯстони зиёдем, вале дӯсте дорем, ки моро қафо мекашад ва мо бо ӯ хуб ва дербоз дӯстем. Дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем? Ӯ инсони хуб аст. Ман чунин ҳолатро дидам. Ман шоҳид гаштам. Хешовандон, дӯстон, ман инро асар гузарондам. Ҳамон муҳитеро интихоб кунед, ки он ҷо шумо рушд меёбед. Сипас баъди якчанд муддат аз муҳити пешинаатон 40%-ашон сӯи шумо ҷалб мешаванд пас аз дидани дастовардҳои шумо, аммо 60%-ашон сӯи шумо ҷалб намешаванд, зеро ҳамин роҳро интихоб мекунанд. Шумо ҳеҷ кор карда наметавонед. Ва барои ин мубориза бурдан дар кор нест. Дар кор нест. Шумо худо нестед, ки тақдирашонро дигар кунед. Онҳо худашон ҳамин роҳро интихоб карданд. Ман ҳамин хел кардам. Ман борҳо ҳамин хел кардам. Бинед, шумо ба боғчаи бачагон рафтаед. Он ҷо муҳити муайяне буд. Баъд ба мактаби миёна рафтед. Ҳамаи он кӯдакони боғча бо шумо ба як мактаби миёна нарафтанд. Баъд шумо ба мактаби олӣ рафтед, аммо ҳамаи ҳамсинфонатон ба ҳамон донишгоҳи шумо нарафтанд. Магар ин нишонаи он аст, ки шумо ба дӯстонатон хиёнат кардед? Не, ин натиҷаи он аст, ки шумо ба воя расидед. Натиҷаи балоғат аст. Ман баъд фаҳмидам, ки ҳамин занҷираро ҷомеа сохтааст. Мо донишгоҳро хатм карда барои карьера сохтан меравем, дуруст? Аммо мутаассифона одамон давоми онро оқилона намекунанд. Ман онро боз 10 бор такрор кардам. Ана барои чӣ ман муваффақ шудам. Ман онро боз 10 бор такрор кардам. Ҳамин занҷираро. Ман дарк кардам, ки ин муҳит ба ман ҳеҷ чиз намеомӯзонад. Ин муҳит маро ба қувват намегардонад. Медонед, дар китобе хондам, ки як миллиардер чунин маслиҳат додааст. Ин ҳанӯз соли 2000 буд. Ман русиро ба зур мефаҳмидам. Чунин навишта шуда буд: агар дар ҳуҷра ягон одаме бо ақл бошад, аз ӯ омӯз. Ҳуҷра яъне муҳити кас. Агар дар ҳуҷра аз ҳама боақлтарин ту бошӣ, аз он ҳуҷра бирав. Ман инро солҳои 2000 хонда будам ва фаҳмидам. Оҳ, яъне агар аз ин муҳит ҳеҷ чиз гирифта наметавонӣ, беҳтараш бирав, чунки ту мутакаббир мешавӣ. Ту худатро бемисл мешуморӣ. Ин чӣ дар кор? Беҳтараш бирав. Ман ҳамеша ҳамин хел кардаам. Барои чӣ? Дар уқёнус об бештар аст ё дар дарё? Албатта дар уқёнус. Харитаро кушоӣ дар ҳол мебинӣ. Барои чӣ дар уқёнус об бештар аст? Барои он ки уқёнус худро ҳамеша аз дарё дар ҷои пасттар мегузорад. Ман ҳамин гуна мавқеъро ишғол мекунам. Танҳо дар тренингҳо бисёр гап мезанам. Дар ҳама ҷо ҳамин гуна мавқеъро ишғол мекунам. Хомӯш меистам. Агар ягон одаме бо ақлро бинам, танҳо савол дода гӯш мекунам, то ки аз он суҳбат ягон чизи фоиданок гирам. Зеро ин барои ман бисёр муҳим аст. Бисёр муҳим аст. Агар шахси зирактареро бинам, ин маънои онро надорад, ки ту аз дигарон поёнтарӣ. Ин маънои онро дорад, ки ту танҳо мехоҳӣ рушд ёбӣ. Аз ин рӯ ман ҳамеша муҳитеро меҷӯям, ки ман аз он поёнтар бошам. Интихоби ман ҳамин гуна аст. Шояд барои баъзеҳо дар байни ҳама беҳтарин будан гуворотар бошад. Ман инро пешқадамӣ дар зиндон меномам. Ман психолог, равоншиносам. Дар зиндон ҳамин хел мекунанд. Агар касе аз ту бақувваттар бошад, ӯро шикастан дар кор, то дар қиёси ҳама заифон ту қавитар намоӣ. Ҳарчанд миёни онҳо шояд аз ту қавитаре бошад, дуруст? Бале, бале, бале. Ҳар беша гумон мабар, ки холист. Бале. Ман оила дорам, фарзандон дорам. Кору оиларо чӣ тавр бо ҳам мувофиқ кардан дар кор? Ин масъалаи хеле муҳим аст. Бале. Барои он ки ҳамаи дӯстонам ва ман худам бо бизнес машғулем ва мо ҳамеша 24 соат кор мекунем. Дуруст. Пас чӣ тавр ин масъаларо дуруст ба тартиб дарорем? Бисёр дуруст қайд кардед. Ман ҳам оила дорам, дигарон ҳам. Аммо ман як чиро фаҳмидам. Тавре ки корро ба нақша медароред, оиларо низ ҳамин хел ба нақша дароред. Рӯзномаатонро кушоед. Дар он дар бораи фарзандонатон навиштае ҳаст ё не? Рост гӯед. Не. Ана дидед? Вале дар сарам ҳаст, ки рӯзи якшанбе дар хона мешавам. Не, ин нодуруст аст. Агар онҳо дар рӯзномаатон набошанд, пас дар ҳаётатон нестанд. Суханамро дар ёд гиред. Яъне ин хел мешуморед. Ха, дар байни кор барояшон вақт ҷудо мекунам. Гӯё ки онҳо муҳим нестанд. Мефаҳмед? Ана ҳамин хатои асосии соҳибкорон аст. Айнан тавре ки ҷиддӣ кор мекунем, бояд ҳамчунон дар мавриди ояндаи фарзандонамон ҷиддӣ фикр кунем. Мо дар 20-30 сол бизнес месозем. Дар идома онро бояд кӣ идора кунад? Мефаҳмед барои чӣ аксари одамон азоб мекашанд? Дар 20-30 сол бизнес сохтанд. Писарашон беғаму бепарво мегашт, телевизор тамошо мекард, бо ҷӯраҳояш мегашт. Акнун бизнес ба ӯ мемонад ва ӯ онро то насли сеюм нигоҳ дошта наметавонад. Ҳамаро барбод медиҳад. Таърих нишон медиҳад, ки дар кам ҳолатҳо боигарӣ то насли панҷум рафта мерасад. Пас 40-50 сол кор карда бизнес сохтан чӣ дар кор? Агар фарзандонамон боз онро пеш бурда натавонанд. Аз ин рӯ ин хеле муҳим аст. Айнан ҳамин тавре ки мо бизнес месозем, бояд дар нақшаи ҳаррӯзаамон ворид кунем, ки имрӯз бо аҳли оилам чӣ кор мекунам. Ҳар рӯз. Ин муҳим аст. Як масъала доир ба фарзандон. Мо бизнес месозем ва фикр мекунем, ки онро ба фарзандонамон месупорем. Бале, мо чунин фикр мекунем. Аммо боз фикре ҳаст, ки онҳо орзуҳои худро бигзор доранд. Онҳо худашон кунанд. Бигзор кореро кунанд, ки орзу доранд. Шояд дигар ҳадафҳо дошта бошанд. Ман худам пул ёфтам, онҳо низ худашон ёбанд. Дар ин бора чӣ мегӯед? Албатта, кӯдак рисолати худододӣ дорад. Мо кистем, ки ба ин монеъ шавем? Худо ба ӯ истеъдоди махсус додааст. Бигзор истеъдодашро ривоҷ бахшад. Агар кори шумо ба ӯ писанд ояд ва онро хоҳад, бигзор давом диҳад. Зеро барои сохтани ширкат ва сармояи хуб умри як инсон камӣ мекунад. Барои сохтани ширкати ҷаҳонӣ. Марҳамат, бигзор давом диҳад ва агар нахоҳад, ҳеҷ гап не. Ман як қадимтарин ширкати ҷаҳониро медонам. Ширкати сохтмонии японӣ. Фаромӯш кардам, ё 1350 ё 1300 ё 1750 сол. Тахминан давоми ҳамин қадар сол ҳаст. Ширкати сохтмонӣ. Ширкати дуюм 1300 сол боз ҳаст. Маҷмӯаи меҳмонхонаҳо аллакай 49 бор ба калонтарин фарзанд мерос мондааст, он ҳам дар Япония. Яъне мумкин аст. Ман як дӯсти турк дорам дар Туркия. Ӯ меҳмонхонаи 5 ситорадор ва 3 ситорадор дорад. 25 ё 27 меҳмонхона дорад. Ӯ миллиардер аст. Ва ман аз ӯ пурсидам, ту чӣ тавр миллиардер шудӣ? Ӯ 32 сола аст, аз ман ҷавонтар. Ӯ гуфт, аз ин ҳайрон шудед. Ман гуфтам, мехоҳам миллиардер шавам, роҳҳояшро меҷӯям, мехоҳам бо касе суҳбат кунам ки асосгузори ин кор аст. Ва ӯ ба ман стратегияро нишон дод. Ӯ гуфт ки падари бобокалонам меҳмонхонаи 5 ҳуҷрадор сохтааст ва баъд бобокалонам онро 12 ҳуҷрадор кардааст. Бобоям бошад 2 ё 3 меҳмонхона сохтааст. Падарам 5 меҳмонхона таъсис додааст ва аз 5 ман 25 ё 27 меҳмонхона бунёд кардам. Мебинед ки занҷира чӣ қадар муҳим аст. Ин хеле олист. Барои чӣ Рокфеллер ин занҷираро нигоҳ дошта метавонад? Чунки онҳо роҳу тарзи ин корро фаҳмиданд. Чаро мо накунем? Ман намехоҳам ки фарзандонам мисли ман аз нол сар кунанд. Ман аз поён зур зада боло баромадам. Мефаҳмед, ман қариб 10-15 соли умрамро барои ками ном баровардан, муносибат, шиносоӣ сарф кардам. Ин хеле вазнин аст. Вақте аз нол сар мекунӣ, ба ин на ҳама тоб меоранд. Хулоса, фарзандонро ҳамчун шахсияти қавӣ тарбият кардан дар кор. Бале. То тобовар бошанд. Албатта дар ин бора ҳама фикри шахсии худро дорад, аммо ҳама роҳашро худаш интихоб мекунад. Бале, медонед, ман аз як миллиардер як формуларо омӯхтам ки ба ман кӯмак кард. Дар ҳақиқат хуб кӯмак кард. Дар бобати бо тавозун зистан ман ҳамин хел зиндагӣ мекунам. Ба ман бисёр кӯмак мекунад. Як шабонарӯз 24 соат аст. Онро ба 4 тақсим кунед. 6 соат кор кунед. Ҳамчун бизнесмен фаъолона 6 соат кор кунед. Боз 6 соат бо худшиносӣ машғул шавед. Бо китобхонӣ, кор болои худ, бо саломатиятон машғул шавед ва ғайраву ҳоказо. 6 соат дар хизмати Худо бошед. Хондани Қуръон, таҳлили ҳадисҳо. Агар ҳамсояатон бемор бошад, дасти ӯро гиред. Равиду каси дигарро дастгирӣ кунед. Корҳои хайр кунед. Ҳар рӯз ақаллан як кори нек кардан дар кор. Ҳар рӯз. Тарбияи фарзандон низ хизмат ба Худост. Кӯмак ба волидон низ хизмат ба Худост. Мефаҳмед? Ин ҳама хизмат аст. 6 соатро ба ҳамин корҳо сарф кунед. 6 соат хоб кунед. Медонед, ин ба ман бисёр кӯмак кард. Хеле зиёд кӯмак кард. Ҳатто тасаввур карда наметавонед. Барои ҳамин ман ҳар рӯз вақт меёбам то 1-1.5 соат Қуръон хонам. Вақте аз одамон мепурсам, онҳо вақт намеёбанд. Мепурсам, ибодат мекунӣ? Мегӯянд ки ман вақт надорам. Ин дуруст нест. Танҳо онҳо корро ба нақша медароранд ва хизмати маънавиро фаромӯш мекунанд. Баръакс, аввал ибодатро ба нақша дароред ва баъд аз он аз паси кор шавед. Ба ҳама кор вақт меёбед. Айнан ҳамин хел. Кор ва аҳли оилатонро ба нақша дароред ва баъд аз он корро ба нақша дароред. Фаҳмиши мо ҳамин гуна аст ки гӯё кор аз ҳама чӣ муҳимтар бошад. Бале. Медонед барои чӣ? Барои он ки мо самаранок кор намекунем, зеро намехонем. Одамон фикр мекунанд, агар ман аз саҳар то шом кор кунам, ин фоиданок аст. Не, самаранокиро аз банд будан фарқ кардан дар кор. Ман одамонеро медонам ки 2 соат кор мекунанд, вале аз одамоне ки солҳо кор мекунанд, 10 баробар пули бештар меёбанд. Аз ин рӯ вақте шумо 6 соат бо худшиносӣ машғул мешавед, ба қувваттар мегардед, нерӯятон меафзояд, умратон дарозтар мешавад, суръати фикрониятон, нақшаҳоятон, стратегиятон беҳтар мешавад. Шумо аз касе ки аз сар то шом кор мекунад, рақобатпазиру тобовартар мегардед. Бовар кунед, ҳамин хел аст. Зеро майна нерӯ ҳосил мекунад. Мисол, тани варзишгар нерӯ ҳосил мекунад, дуруст? Ҳар қадар машқ кунед, ба қувваттар мешавед. Аввал 50 килограммро мебардоред, баъд 70, 80, 100 килограммро. Чемпионҳо ҳамин хел чемпион мешаванд, зеро бадан энергия ҳосил мекунад. Мағзи сар низ ҳамчунон аз бадан дида ҳазорҳо бор нерӯи бештар ҳосил мекунад. Шумо хеле боақл мегардед. Он стратегияҳоеро мебинед ки дигарон намебинанд. Пас болои худ бештар кор кардан дар кор назар ба бизнес. Он гоҳ аниқ кафолат аст ки дастовардҳоятон бештар мегардад. Раҳмат ба шумо. Олӣ, ташаккури зиёд ба шумо. Зинда бошед. Ташаккур.